салом дӯстони азиз, дар навори имрӯза мехоҳам барои шумо омода намудани торти медовиро бо какао, яъне аниқтараш, ин тортро сказка ҳам ном мебаранд, барои шумо пешниҳод карда бошам. Чӣ тавре дидед 4 қошуқ асал ва 1 пачка сливочни масларо дар болои оташ гузошта об мекунем. 1 қошуқчаи дига сода ҳамроҳ карда, яъне аз болои оташ мегирем. Баъдан 8 дона тухм, 1 қошуқча намак, 1 стакан дигар шакарро бо миксер лад мезанем. 300 грамм орд, 4-5 қошуқи калон какаоро ҳамроҳ карда, яъне тестамона тайёр мекунем. Дар лист 5-6 қошуқ рехта, яъне тунду карда дар ҳарорати 180 градус ба муддати 10-15 дақиқа пухта мегирем. ва барои кремаш бошад дӯстони азиз, 1 пачка сливочни масларо бо заварнои крем ва 1 қутии сукушони молоко, яъне ҳамашро хуб лад мезанем. Анамин гуна креми бо мазза яъне омода мешавад. Коржоро пай ҳам гузошта крем мемолем ва барои ороишаш бошад анамин гуна, яъне аз крошкаҳои ҳами тортро яъне истифода бурдам. Дар яхдон мегузорем ба муддати 3-4 соат. анамин гуна торти бо мазза омода мешавад. Бо иштиёк бошед дӯстони азиз, моро ҳамроҳӣ намоед.